ассалому алайкум мухлисони футбол. мо тасмим гирифтем ки барномаеро бо номи ин рӯз дар таърихи футбол ташкил кунем. мо дар ин барнома ҳар рӯз дар ҳамин сана дар таърихи футбол кадом ҳодисаҳо рух додааст ба шумо мерасонем. аз ин рӯз оғоз мекунем ва имрӯз 6 ноябри соли 2018. 6 ноябри соли 1986 рӯзи шартнома бастани сэр Алекс Фергюсон бо Манчестер Юнайтед. сэр Александр Чепмен Фергюсон, машҳур бо номи сэр Алекс Фергюсон, 31 декабри соли 1941 дар Глазгои Шотландия ба дунё омадааст. Ферги футболбози шотландӣ ва сармураббии футбол аз соли 1986 то 2013, яъне сармураббии дастаи Англия Манчестер Юнайтед, серҷоизатарин сармураббӣ дар таърихи футболи Британия. дар тӯли 26 соли фаъолияташ дар Манчестер ин дастаро ба сатҳи дигар баровард. Манчестер Юнайтед дар 26 сол бо Алекс бештар аз таърихи садсолаи пешини худ ҷоиза ба даст овард. 13 ҷоизаи қаҳрамонӣ дар Премер Лигаи Англия, 2 ҷоиза дар Лигаи Қаҳрамонҳо, 5 маротиба ҷоми Англия, 4 ҷоми Лига, 10 маротиба Суперҷоми Англия, 1 маротиба Суперҷоми Европа, 1 маротиба ҷоизаи ҷоми ҷаҳони даставӣ, 1 маротиба межконтинентални ҷом, 1 маротиба ҷоми соҳибони ҷомҳо ва ҳамагӣ 38 ҷоиза ба даст оварданд. хабари дигар: 6 ноябри соли 1887 дастаи футболи шотландӣ Селтик таъсис ёфтааст, яъне имрӯз ин даста зодрӯз дорад. майдонаш Селтик Парк 6411 тамошобин мебарад. сарвараш Ян Банкер дар Лигаи Шотландская Примера бозӣ мекунад. ҷоизадори 39 каратаи Лигаи Қаҳрамонҳои Шотландия, 38 каратаи Қаҳрамони ҷоми Шотландия, 17 каратаи ҷоми Лигаи Шотландия ва 1 маротиба ҷоизадори ҷоми Европа. бо ҳамин барномаи мо ба анҷом мерасад. бо шумо буд канали NSM Videos. ҳама вақт дӯстдори футбол бошеду ба варзиш машғул шавед ва подписатсия куниро аз хотир набароред. хайр.